14 қарордоди тиҷоратӣ ва созишномаи ҳамкорӣ ба маблағи умумии 1,2 миллиард доллар. ин ҳосили сафари давлатии Қосимҷомарт Тоқаев, раиси ҷумҳури Қазоқистон ва Тоҷикистон, ки пас аз дидору мулоқоти ду раиси ҷумҳур ва ҳайатҳои кишварҳо ба даст омад. За последние 5 лет объем инвестиций из Казахстана в нашу экономику составил... дар 5 соли ахир ҳаҷми сармоягузории Қазоқистон ба иқтисоди Тоҷикистон ба $700 миллион баробар шудааст. мо минбаъд ҳам фаъолияти сармоягузории Қазоқистонро истиқбол мекунем. бо имкониятҳои бузурги тиҷоративу иқтисодӣ ва бахши сармоягузорӣ натиҷаҳои бизнес форуми дирӯза дар душанбе ишорат мекунад. дар чаҳорчӯби ин форум ҷонибҳо 14 қарордоди тиҷоратӣ ва созишномаи ҳамкорӣ дар ҳаҷми умумии $1,2 миллиард ба имзо расониданд. Тоҷикистону Қазоқистон тасмим доранд гардиши молу коло миёни ду кишварро ба $2 миллиард бирасонанд. ин тасмим дар форуми тиҷоратӣ ва сармоягузории ду кишвар эълон шудааст, ки дирӯз дар душанбе дар ҳошияи сафари Тоқаев баргузор шуд. соли гузашта гардиши молу коло миёни ин ду кишвар аз марзи $1 миллиард гузашта буд. К примеру, Казахстан готов увеличить поставки Таджикистан на сумму порядка 200 миллионов. барои мисол Қазоқистон омода аст барои молу маҳсулот ба Тоҷик Кристалл аз 8 то 50 номгӯ дар ҳаҷми то $200 миллион фароҳам биёрад. ҷониби Тоҷикистон низ имконияти ҷиддии афзоиши содироти молу маҳсулоташ ба Қазоқистонро дорад. мо ба қароре омадем ки номгӯи молу маҳсулотро барои воридот ва содирот миёни кишварҳоямон васеъ кунем. Мы договорились расширять номенклатуру поставляемых товаров. Қазоқистон яке аз шарикони муҳими стратегӣ барои Тоҷикистон дониста мешавад, ки соли 2023 бо ҳиссаи 13.8% мақоми чорумро дар сохтори тиҷоратии хориҷии Душанбе касб кардааст. соли 2023 гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон бо Қазоқистон рушди 20% дошта нисбат ба соли 2022 $292.5 миллион бештар будааст. таносуби содироти мол ба ин кишвар дар соли гузашта $255.8 миллион ва воридот $892.9 миллион ташкил додааст. Тоҷикистон ба Қазоқистон умдатан маъдану консентрат, сурб, меваю донагӣ ва нӯшиданиҳои спиртиву ғайриалкоголӣ содирот мекунад. аз Қазоқистон ба Тоҷикистон гандуму ғалладонагиҳо, маҳсулоти нафтӣ, гази моеъ, металлҳои сиёҳ, равған ва маҳсулоти дигар ворид мешавад.